салом ба мухлисони беҳтарин дастаи дунё Барселона. Ҳарчанд ки баъди бозӣ аз Атлетик Билбао ва хайрухуш бо ҷоми Испания бисёре аз барсаманҳо дилшикаста шуданд, аммо ба нармӣ бояд гуфт ки ҳаёт то ҳол идома дорад. Яъне ин маънои онро дорад ки дар рӯзи сахтиҳо бояд зиндагиро идома дод ва аз мухлисӣ ба дастаи дӯстдоштаи худ набояд даст кашид. Ҳарчанд ки намакҳо болои сӯхта ҳам бошад, бояд сабру тоқат дошта бошем. Баъди шикасти дардовар дар замини Баско, шогирдони Хавиро ҳарчи тезтар зарур буд ки ба худ биёянд, вале чӣ тавре дидем, онҳо на ин ки ба худ омада натавонистанд, балки боз як шатаи сахтеро ҳам хӯрданд. Барои ин бо як ишора мегӯем ки Вильярреал аз он тоифаи дастоӣ нест ки аз ҳисоби он бепулу бемалол ташкилӣ хӯрд. Даста аллакай нишон дод ки кори шӯхӣ дигар дер давом намекунад. Агар аз рақобатҳои пешини Барса бо субмаринаи зард мисол оварем, дар 5 бозӣ миёни ин даста 4 бозӣ ба фоидаи Барса анҷом ёфту танҳо дар яктояш Вильярреал ғолиб омад. Вале чӣ тавре мегӯянд, оморҳо фиребкунандаанд ва дилхоҳ натиҷаро метавон интизор шуд. Ин дафъа Барса ба киштии зериобии зар сахт бархӯрд ва аз он сахттар маҷрӯҳ шуд. Атрофи ин бозӣ гапҳо зиёданд ва кӯшиш мекунем ба тартиб дар бораи ҳамааш гап занем. Дӯстон, имшаб мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Осиё бо мунтахаби Аморати Муттаҳидаи Арабистон барои баромадан ба даври якчорфинал рақобат мебандад. Оё шогирдони Пётр Шегирд метавонанд сенсатсия карда тамоми мухлисони тоҷикро хурсанд намоянд? Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин рақобат аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Дар он ҷо ҳавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аз ҳайати даста шурӯъ мекунем. Дарвозабон Иньяка Пеня. Дар ин мавқеъ кайҳо боз маълум аст ки вақти тавбат гирифтани Тер Штеген Пеня бояд сахт миён бандад, аммо акнун метавон хулоса кард ки соли гузашта Барса бар ивази маҳорати дарвозабони Тер Штеген чемпион шудааст. Бо Пеня рӯзамон сиёҳ мешавад. Дифогарони канорӣ Эктор Форте 17 сола ва Кунде. Дар маркази хатти ҳимоя Кристенсен ва Араухо. Инҷо ҳарчанд мухлисон аз пойдевори асосии хатти дифоъ Ронал Араухо ҳунари воло интизор буданд, вале ғайр аз корти зар таърифи сахтам нашунид. Дар хатти нимҳимоя Ориол Ромео ва аз канорҳо дар бараш Гюндаган ва Де Йонг бозӣ карданд. Ман аз замин ду бозингари канорӣ новобаста аз бохти сангин баҳои аз ҳама баландтар гирифтам, вале чӣ тавре дидем, ин баҳоам ягон фоида накард. Дар хатти ҳамла Ламин Ямал, Роберт Левандовски ва Жоао Феликс бозӣ карданд. Феликс ин бозӣ Ферран Торресро иваз кард. Барселона дастае нест ки ба мисоли Атлетико аз аввал автобус монад ва махсусан баъди боғ аз Атлетик зарур буд аз аввал фаъолӣ дар хатти ҳамла нишон диҳад. Вале на ҳамеша он чизе ки дар фикр аст дар амал иҷро кардан мумкин аст. Гарчанде оморҳо ҳама ба фоидаи дастаи Хави аст, вале дар нимаи дуюм дарди сари Барса зиёд буд. Бозӣ аз аввал хеле мушкил сурат гирифт. Гапи дигар он аст ки Реал бо як камбеки навбатии уфкунон ба қуллаи ҷадвал баромад ва аз Барселона 10 хол зиёд шуд. Дар ин баробар Жиронаро ҳам гузаштан мушкил аст. Ҳарифи нав ё худ Вильярреал ки фақат як пирӯзӣ дар 6 бозӣ дошт, мисли Барса проблема аз мӯи сар ҳам зиёдтар дорад. Аз дастаи Хави, Тер Штеген, Гави, Маркос Алонсо, Рафиня ва Иниго Мартинес ҷароҳат дошта, меҳмонон бе хизмати Албиол, Фойт, Пино, Парехо, Педраса, Терац монда буданд. Бозӣ аз аввал шадид идома ёфт. Аллакай дар аввалин фурсатҳои бозӣ баена ба задани гол даст ёфт, вале он аз барои офсайд ҳисоб карда нашуд. ҷавоби Барселона бошад бо зарбаи Гюндаган аз паси Ямал дуда шуд, вале бенатиҷа. Дар идома дастҳо ҳамдигарро имтиҳон карданд. Бо оғози нимаи дуюми бозӣ ба фикрам баъди сарвайронии сахти Хави дар хонаи либосивазкунӣ Барса якбора 3 бозингар ба майдон овард. Кристенсен, Форт ва Ромео ба истироҳат рафта, Кубарси, Кансело ва Педри омаданд то вазъро ором кунанд. Барселона бозам аввал гапзани асосӣ шуд, вале ҳамааш беҳуда. Меҳмонон бошанд вақти пирӯзии Беи бар Ямал дар разбори 1-1 ва хатои Кансело ҳисобро 2-0 карданд. муаллифи гол бошад баъди чанд дақиқа захмӣ шуд ва ҷойро барои Гедеш холӣ кард. Аз Барселона Ферран Торрес Феликсро иваз кард. Торрес дар як муддати кӯтоҳ дар голи якуми дастааш саҳв гузошт. баъди паси ӯ ба Левандовски туп ба Гюндаган расид ва
турки олмонӣ шуда ҳисобро 1-2 намуд. Фаъолии Хосей Торес сабаб шуд ки дастаи хави чанд туби кунҷи пайҳам кор кард. Дар яке аз онҳо вақти ирсоли туп ба ҷаримагоҳ туп ба Педри расиду ӯ ба задани гол даст ёфт. Баъди 2-2 гардидани ҳисоб Марселино саросимавор бозингар иваз кард, вале аз дарди сар гурехта натавонист. Нао Капо ва Манди ҷои Баена ва Алберто Марено ба майдон омаданд ки меҳмонон голи сеюм хӯрданд. Бозам ҳолати стандартӣ ирсоли Гюндаган ба ҷаримагоҳ ва рақобат миёни Араухо бо Манди ба автоголи Беи овард. Баъди ин гол мураббиён бозам бозингар иваз намуданд ва ҷои Левандовски Витор Роке ба майдон омад. Бозингари бразилии ҷавон аз аввал фаъол буд, вале дарвозабон Йоргенсен фаъолтар аз ӯ. Роке бо Гюндаган ки натавонистанд гол зананд, Вилярреал дигар шафшаф накарду шафтолу гуфт. Серло тавонист Гедешро бо туп таъмин кунад ва ӯ аз таги бинии Кубарси ҳисобро 3-3 намуд. Дар борбари голҳои зиёд дар ин бозӣ ҷанҷолҳо ҳам зиёд буданд. Гюндаган ба ҷониби Коминсайн зарба зад ва ҳатто мураббӣ баъди ин қазия аввал пеналти таъин кард, аммо баъди дидани ВАР аз гапаш бозгашт, вале аз илова кардани 8 дақиқа даст накашид. Дар идомаи бозӣ талошҳо аз ҳар тараф зиёд буданд, вале дақиқтар меҳмонон аз худ дарак доданд. Дар дақиқаи охири иловашуда Серлот зарбаи ҷаримавӣ кор кард. Капу ки соҳиби туп шуда буд, дуюмбора онро ба Серлот баргардонид. Аз зарбаи аввали норвегӣ агар Кубарси монеа шуд, дар кушиши дуюм Александр тури дарвозаро сурох кард. Барселона баъди ин голи панҷумро ҳам сар дод. Ҳамагӣ барои наҷоти мусовӣ пеш давиданд ва Араухо аз паси Кунде зарбаи дақиқ зада натавонист. Вилярреал бошад вақти аксулҳуҷум бо паси Гедеш ба Моралес ва голи ин бозингар аз панҷумин голаш ба дарвозаи Пеня ҷашн гирифт. Агар дар бораи беҳтарин бозингари ин дидор як ҷумла илова кунем, ин ҳам Александр Серлот аст. ӯ 2 паси голӣ дораду вақти ҳисоби 3-3 дастаро аз голи муқаррар наҷот дод ва голи чорумро ҳам худаш зад. Барселона бошад дигар дар фикри ҳисоби ассистои Серлот нашаваду илоҷи ёфтани даъвои расидан ба мавқеи Жиронаву Атлетикоро ёбад. Агар не, он рӯзи ҷавоб додани хави аз кор ҳам наздик асту фишорҳо бозам зиёдтар. Дар идома ҳам гапи он мардаки хуб бо номи хави он аст ки агар Барса дар лигаи қаҳрамонҳо ҳам пирӯз шавад, бо анҷоми мавсим ӯ аз дастан меравад. Ба гуфти худи ӯ, ин барои ҳама беҳтар хоҳад буд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Акнун Хай расман Барселонаро дар охири мавсим тарк мекунад ва бисёре аз обуначиёни барсатиҷӣ инро интизор буданд. Хай умед бар он мебандем ки Барселона бо роҳбарии Хави дар охири мавсим ғолиби лигаи чемпионҳо мешавад ва мухлисон чорзону зада Хавиро мегӯянд ки илтимос аз даста наро. Ин буд шухӣ. Ба ҳамин тамом, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.